Куба медуза яке аз хатарноктарин мавҷудот дар зери об. Ассалому алайкум дӯстон азиз, хуш омадед бар канали Олами ҳайвонот. Куба медузаро дарёфт карданд баъд аз ҷанги дуюмини ҷаҳон дар шаҳри Австралия. хислатҳои ӯ рангҳои худашро иваз карда метавонад ва 24 соати шабона рӯз дар хушкӣ зинда истода метавонад ва ӯ худашро заҳролуд мекунад аз металлҳои зери об буда. хӯроки ӯ бошад майда ҳашарот дар зери об, шапаракҳо, пашаҳо ва дигар мавҷудот. агар ӯ дар инсон захм занад, роҳи хунгарди инсон варам мегардад. ӯро дар зери об пай бурдан хеле душвор аст. ӯро бисёртар дар тобистонҳо дида мешавад. худаш хурдтарин бошад ҳам захми ӯ хеле бузург мешавад. ранги орӯи асал. муддати умри онҳо бошад 3 сол мебошад ва тухми худашон дар зери буттаҳо мегузоранд. австралиҳо дар ӯ ном монданд ки марги пинҳона.